салом тамошобинони азиз, боз як ҳафтаи дигар паси сар шуду рӯбарӯ бо шумост намоиши аз сомонаи телевизиони Баҳористон. бинандагони азиз, чун ҳамеша дар ин намоиш мо ба мактубу дархостҳои шумо ки тӯли ҳафта ирсол мешаванд посух гуфта аз навигариҳои шабака ба шумо маълумот медиҳем. ҳафтаи гузашта низ тариқи почтаи электронии мо якчанд мактубу дархостҳо ирсол шуданд ки айни замон онҳоро аз назар гузаронида ба онҳо ҷавоб мегӯем. бояд гуфт мактубҳо хеле зиёданд ва мо кӯшиш менамоем то ягонтаи онҳо аз мадди назар дур намонанд. хуб, биёед ба хондани мактубҳо шурӯъ мекунем. салом ба шабакаи дӯстдоштаи ман Баҳористон. ман Назаров Муродбек аз ноҳияи шаҳри Нав мебошам. аз шумо эҳтиромона хоҳиш дорам ки як барномае ташкил намоед ки дар он волидон бо фарзандонашон иштирок намуда аз ашъори шоирону нависандагон байни худ саволу ҷавоб кунанд. бигзор оилаҳо низ савияи донишашонро дар барномаҳои телевизионӣ санҷанд. бинандаи азиз Муродбек, дар намоишҳои гузашта мо дар бораи лоиҳаҳои нави шабакаи Баҳористон маълумот додем. дар баробари ҳамаи он намоишҳое ки мо зикр намудем, барномаи нав бо номи оилаҳои китобхон низ таҳризӣ шудааст. зеро дар ҷумҳурии мо кам нестанд оилаҳое ки ба китобхонӣ шавқи беандоза доранд. муаррифии ин оилаҳо, суҳбат дар бораи китобҳои хондаашон ва манфиати мутолиа дар лоиҳаи нав бо ширкати оилаи китобхонҳо манзури шумо мегардад. бояд гуфт намоиши якуми он аллакай сабт ва пешкаши шумо гардид. нахуст меҳмони ин намоиш оилаи Наврӯзовҳо шудаанд. шумораи дуюми он низ аллакай бо иштироки оилаи Алиевҳо сабт гардид ва омодаи танзим аст. барномаи оилаи китобхон дар як моҳ як маротиба рӯзи шанбе пахш мешавад. در پیشی نظر روی تو بود، جلوه های چشم ابروی تو بود. جان شیرین پس دیگر جنگم مکن، اینقدر بیهوده دلتنگم مکن. тамошобинони азиз, чун сухан дар бораи барномаҳои нав меравад, ба маълумоти шумо мерасонем ки ҳафтаи гузашта аввалин намоиши авранг сабт гардид. ҳафтаи гузашта дар яке аз студияҳои калону барҳавои телевизиони Баҳористон аввалин шумораи намоиши авранг сабт гардид. тавре дар намоиши гузаштаамон гуфта будем, дар ин намоиш се меҳмон аз соҳаҳои гуногун даъват мешаванд. аввалин меҳмонҳои ин барнома ҳунарманди халқии Тоҷикистон Аловиддин Абдуллоев, сарояндаи эстрадаи тоҷик Ситораи Кароматулло ва иштирокчии озмуни ҷумҳурияи Фуруғи Субҳи Доноӣ даъват шудаанд. бояд гуфт барнома бо тарзи шоу пешкаш мегардад. айни замон намоиш омодаи танзим аст ва бо пурра омода шудани он мо шуморо дар намоишҳои минбаъда ва ё бо роликҳои махсус хабардор менамоем. намоишамонро давом медиҳем. аниқтараш хондани мактубҳоро. як нафар бинандаи мо бо номи Муҳаммад мактуб навиштааст ки дар як мактуби навиштааш якчанд саволу дархостҳояшро пешниҳод кардааст. айни замон мактубро хонда кӯшиш менамоем ба дархостҳои ин бинанда посух гӯем. салом, номи ман Муҳаммад ва ман мухлиси ҳамешагии барномаҳои шабакаи Баҳористон мебошам. якчанд саволу пешниҳодҳо доштам ки мехостам шумо ба онҳо посух гӯед. якум, чаро қисмҳои нави филми тасвирии Сафияи Моҳпайкар дубляж намешаванд? дуюм, ҳамчунин мехостам филмҳои тасвирии Леди Баг, Суперкот, Ҷуманҷи се ва Холодное сердцаро бо забони тоҷикӣ тамошо кунам. сеюм, намоиши асомонаи телевизиони Баҳористон дар як ҳафта чанд маротиба пахш мешавад? муҳаммад, кӯшиш мекунем ба ҳама саволҳои шумо ҷавоб гардонем ва боварӣ дорем ки посухҳои мо шуморо қонеъ мекунанд. дар бораи филми тасвирии Сафияи Моҳпайкар ки аллакай якчанд қисми он дубляж ва пешкаши шумо гардидааст, қисмҳои нави онҳо ҳоло дастраси мо нашудааст. бо дастрас шудани шумораҳои нави он мо ҳатман онро ба идораи дубляж пешниҳод менамоем. доир ба он филмҳое ки шумо пешниҳод намудед, танҳо гуфтанием ки Холодное сердце, яъни дили яхбаста,
чанде пеш манзури мову шумо гардида буд. боқимонда филмҳое ки шумо зикр намудед ҳатман ба назар мегирем ва бо дастрас намудани қисмҳои нави он ҳатман ба идораи дублажи шабака пешниҳод менамоем. намоиши аз сомонаи телевизиони Баҳористон ҳар шоми душанбе таҳия мешавад ва такрори он рӯзҳои сешанбе ва чоршанбе пахш мегардад. ҳоло бошад ба маълумоти мухлисон ва ҳаводорони шоу барномаи озмуни Парвин мерасонем ки аз 23 январ мавсими нави ин лоиҳа дар соли 2020 оғоз мегардад. инак мавсими навбатии шоу озмуни Парвин ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз меёбад. агар шумо хоҳишед дар даври интихобии он ширкат варзида иштирокчии лоиҳа шудан хоҳед, пас ин имкониятро аз даст надиҳед. даври интихобии озмун чунин сурат мегирад. рӯзҳои 23-24 январ барои хоҳишмандон аз шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ дар шаҳри Душанбе, 28-29 январ дар шаҳри Бохтар, 30-31 январ дар шаҳри Кулов, 4-5 феврал дар шаҳри Хорух, рӯзҳои 6 ва 7 феврал барои наврасони водии Рашт дар шаҳраки Ғарб, 11-12 феврал дар шаҳри Хуҷанд ва рӯзи 14 феврал барои наврасони водии Зарафшон дар ноҳияи Айнӣ. телефонҳо барои тамос 221 97 66 919 20 12 64. Парвин муаррифгари истеъдодҳои навин. дар охири барнома гуфтанием ки қабули расмҳо дар мавзӯи Тоҷикистон хонаи ман ҷамъбаст гардид. боядгоҳ ба почтаи электронии мо расмҳо хеле зиёд ирсол шуданд ва ҳамаи онҳо бо навбат пахш мешаванд. ба мо занг мезананду мепурсанд ки расмҳои фиристодаашон кай пахш мешавад. тамошобинони азиз, пахши расмҳо вақти муайян надоранд. онҳо дар давоми рӯз пахш мешаванд ва аз ин рӯ мо имкон надорем вақти аниқи пахши расмҳоро ба шумо бигӯем. танҳо гуфтанем ки он расмҳое ки шумо ирсол менамоед мувофиқи мавзӯъ аст. бо расидани навбаташон тариқи шабакаи мо пахш мегарданд. ин буд ҳама он маълумотҳое ки мо тӯли як ҳафта ҷамъ ва пешниҳоди шумо гардонидем. агар шумо савол ё дархосте дошта бошед, пас ба почтаи электронии мо nomassanjovak@tvb.tj ба мо нависед. ҳамчунин барои тамошои намоишҳои ҷолиби шабакаи Баҳористон шумо метавонед аз сомонаи мо tvb.tj истифода баред. то намоишҳои оянда, хайр.